изҳороти муштараки комиссияи давлатӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон. 5 июни соли 2021 дар қитъаи сарҳади давлатӣ нуқтаи байни сарҳадии рақами 12-9 қитъаи Қарамиқ вохӯрии кории комиссияи давлатӣ оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатӣ байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон доир гардид. ҷонибҳо изҳор доштанд ки вазъияти ба амал омада дар қитъаи мазкури сарҳади давлатӣ бо роҳҳои мусолиҳатомез ҳал карда шуд. ҷонибҳо дар ин хусус санади зеринро ба имзо расониданд. дидбонгоҳҳои сарҳадиро ба масофаи 3 километр ба дохили ҳар як кишвар ворид намоянд. нерӯҳои мусаллаҳ ва таҷҳизоти ҳарбиро аз минтақаҳои ҳассос берун намуда, танҳо нерӯҳои мушаххаси сарҳадӣ нигоҳ дошта шаванд. қарор қабул шуд ки чарогоҳҳои ин минтақаҳо истифода карда шаванд. дилхоҳ амал дар сарҳади давлатӣ қаблан бо ҳамраисони ҷонибҳо мувофиқа карда шаванд. сарҳадбонони ҳарду ҷониб сарҳади давлатиро назорат намоянд. ба ихтиёри воситаҳои ахбори оммад танҳо маълумоте қаблан аз тарафи ҷонибҳо баррасӣ ва қабул карда шудааст пешниҳод карда шавад. ба гурӯҳҳои кории топографӣ дастур дода шуд ки ҳарчи зудтар мушаххассозии хати сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистонро аз нуқтаи рақами 12-2 то нуқтаи рақами 12-9 анҷом диҳанд. ҷонибҳо бо аҳолии деҳаҳои назди сарҳадӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронанд. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд ки бахшҳои ин протоколро қатъиян риоя намоянд.